Телефони Poco X6 Pro барои навигатор ва барои бозӣ кардани PUBG. Телефони Poco X6 Pro дар аксия мондагӣ. Assalomu alaykum, salom ва касасозан хубен. Телефони Poco X6 Pro ра мо як ҳафта пеш дар аксия монда будем дар нархи 28990 рубл. Як не 28990 рубл мо як реша уже фурӯхтем ва дуюм реша овардем бо 28990 буд. Ҳоз бо барои шумо дар аксия мондем. Медонед чанд сум дар охири видео гап мезанам. Телефони Poco X6 Pro 256 га дар коробка 67 турбо зарядка дорад, кабели хидаш ва чехоли як дига сиёҳ дорад необычный ва як дига симак барои сим-карта кардан. Дар ҷа бошад чехол қати документҳо, симак барои сим-карта кардан. 67 турбо зарядка 256 га, расветкаи жолти, чорни ва сериш аст. ва беғарз телефони арзон харидорӣ мекунед дар аксия дагера дига подарка аст. ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Туркистон доставка карда метавонем. Барои заказ бошад номеро дар рӯи экран, нархи бошад 27500 рубл кардагим. Шумо заказ мекунед ба тамоми шаҳрҳои Россия, мисол дар дига областҳои шаҳр бошен, через почта равон мекунед. Дар Москва бошен, агар заказ кунед то метротона доставка мекунед. Тоҷикистон бошад дар 3 рӯзи корӣ мераса ба самолёт равон мекунед. Дар душанбе бошад то душанбе курьер дар дастон мебарад мерасонад. нархи ра гуфтум 27500 рубл. Телефон барои навигатор, барои бозӣ кардан. Касоне ки Poco X6 Pro доранд дар комментарий нависем, комментарий шуморо ажда дорем бароиш ки телефон гарини бақувват барои навигатор, барои бозӣ кардан ва метавонем барои суръатгирӣ ҳам истифода барем. ҳатман комментарии шуморо ажда дорем ва заказҳои шуморо тоҷ ажда дорем. Телефон дар нархи 27500 рубл дар ягон ҷо ин нарх нест.